Салом алейкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад, дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯза бародарони нави хонара худо хоҳад гил мепартоем. Ин хона нав шпаклёвка задаги, грунтовка кадаги, тамом эмулсия задагӣ нест. Болои шпаклёвка, шпаклёвкаи нав задаги гил мепартоем. Гилмон свети кабуд қатъия, кабути осмонӣ қатъия. Ин аппаратмон гили номери 22, ина свети кабути осмонӣ қатъи задесемаш. Лазер қатъи задесем, ҳамара ровно чётко. Иншоалло ки задаем бо дальше навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Дастгирро фаромӯш намекунем, бародаро, лайкҳоро мемонем ва дар канал обуна мешавем. Бисёриҳо мегуфтанд гилбагала чӣ хел тоғри мекунӣ ака? Ина гилбагал, ина қатъи нами бояд рост биям. Фарз кунем айнами ҷа мегирӣ, ҳамхе бараки рост, ҳамбои ворӣ угилда туғри бағалтам ҳамашон. Ё ки ина аз замин нишон метам. Ина якам гила мондем, дуюм ҷои бегилира мемонем, сеюм бо гила мемонем, чорум бегилира, панҷум гиламхе яктапар алиш карда меирем. Баъдан гило регировкашон ранги аббой меоянд. Хайр, зеҳн буд ки иншоалло навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Аз ҳисоби худам тоқа бидан, ҳамин қадарша ина навор кам. Бо дальше навор кунем, тамом кардем, навор мекунем. Фақат дастгирро фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем ва дар канал обуна мешавем. Ина бародарон, гилзаниро полный тамом кунем. Свети кабути осмони қатъи ози бегаҳай, ҳам хона торикай. Рӯшани фасон наёместа камера дава. И так живой биниш беҳтарин омадагиай. Гили номери 22 ина бародарон. Касоне дар хе ремонтҳо маъқулай метавонед дар WhatsApp мо бинависонед. Нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва ки ҷой дар нарх наво тоғрӣ бигира, ремонт ҳам мерем. Баъд бисёриҳо ҳамин гил аппарат мепурсанд, дорем, гилои фурӯшӣ ҳам дорем, аппарат ҳам дорем фурӯшӣ. Ай ҳамашон ҳастай. Ва доставка ҳам дорем. Кадом шаҳр ноҳияе ки бошад, доставка ҳам дорем. Инҷа на камтар рӯшанӣ мезанад, тари ба зеб метова гило. Хона полный тайёрай ва фикр ақидаи шуморо ҳар як шумо метавонед фикр ақидатонро дар комментария бинависонед, бародаро, чӣ хел омадагия ва ҳамин свет қатъи гил гуфтай нагуфтай. Ҳо фикрҳои шумо барои мо муҳимай. Иншоалло ки беҳтарин омадагиай. Дастгирро фаромӯш намекунем, ҳамун лайкҳоро мемонем ва касоне ки меҳмонед дар канал обуна мешавем, бародаро, ва видеоро дар имо WhatsApp поделиться мекунем, беҳтарин мешавад. Даст чанд та шумо дастгир кунед, мо видеои нави дар нав пешкаши ҳар як шумо мегардонем. Ва ки ҷои корро намефаҳмем, метавонед занг бизанем ба вақти ёфтагӣ, иншоалло ки совет ҳам метем, ҷои нафаҳмидагитонам мегӯем ки чӣ хел кунем ремонт. Гилпартоӣ, потолокай, фарқ надорад чӣ намуд ремонте ки бошад. Ва Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад то наворҳои ояндаи Сафархон ТВ-ра.